салом дӯстони азиз, ин дафъа масъалаи 36 римкевичро ҳал менамоем ва шарти он ҳам чунин мебошад: эскалатори метро пассажири дар он ором истодаро дар тӯли 1 дақиқа боло мебарорад. худи пассажир бошад бо эскалатори ором дар 3 дақиқа боло мебарояд, яъне дар ҳамон лестнитсаҳо дар 3 дақиқа боло мебарояд. агар пассажир бо эскалатори дар ҳаракат буда ба боло барояд, чӣ қадар вақт сипарӣ мешавад? Яъне пассажир бо эскалатори дар ҳаракат буда дар чанд вақт боло мебарояд? масъалаи 36 ва гуфта шудааст мо аввал суръати пассажирро бо v ишора менамоем ва суръати эскалаторро бо u. агар эскалатор, яъне пассажир дар болои эскалатор ором бошад ва эскалатор бо суръати u пассажирро ба боло барорад, онро яъне дарозии эскалатор дар 3 ҳолат мо як хел мегирем. дарозии эскалатор ба L, онро ба L ишора менамоем. u баробари ҳангоми ором будани одам ва кор кардани эскалатор. одамро дар муддати вақти T1 боло мебарорад. эскалатори метро пассажир дар он ором истодаро. ҳангоми эскалатор ором будан, яъне барқро хомӯш кардан ва одам дар ҳаракат будан бо суръати v, яъне худаш бо суръаташ бо ҳамон суръати худ ҳаракат мекунад ва ҳамин эскалатори дарозиаш L-ро дар муддати вақти T2 ба боло мебарояд. акнун дар ҳолати сеюм ҳам эскалатор бо суръати u ва ҳам одам бо суръати v дар болои эскалатор ҳарду ҳаракат менамоянд ва онҳо масофаи L-ро дар кадом муддати вақти се тай менамоянд. яъне дар ҳолати сеюм суръати натиҷавӣ баробар мешавад ба v ҷамъи u баробари ҳамин масофаи L-ро дар муддати вақти T3 эскалатор одамро дар ҳаракат бударо мебарорад. ва аз инҷо мо T3-ро меёбем. чӣ хеле ки мо гуфтем, агар номаълум дар махраҷ бошад, бо он тарафи баробарӣ ҷой иваз менамояд. ин тавр T3 баробари L тақсими v ҷамъи u. акнун мо дар ҷои v ва u формулаҳои 1 ва 2-ро мегузорем. ин буд формулаи 3. формулаҳои 1 ва 2-ро дар ҷои v ва u мегузорем, чунки инҳо номаълум ҳастанд. ва баробари L тақсими v баробар буд ба L тақсими T2 ҷамъи u баробар буд ба L тақсими T1 баробари. акнун ин тарафаш кори математика мебошад, яъне шахсе ки агар математикаро донад, давоми ин муодилаи моро ҳал карда метавонад. мо дорем ду сурат ки дар махраҷи касри мо ҷойгир мебошанд. ду каср ки дар махраҷ ҷойгир мебошанд ва махраҷҳои онҳо гуногун мебошанд, T1 ва T2. албатта агар махраҷҳо гуногун бошанд, махраҷи умумӣ мешавад ҳосили зарби онҳо, T1 зарби T2. мо менависем L тақсими махраҷи умумӣ қабул кардем T1 зарби T2 ва ба T2 тақсим менамоем, яъне махраҷи умумӣ мо шуд T1 зарби T2. агар онро ба T2 тақсим намоем, T2 бо T2 ихтисор мешавад ва T1 мемонад. ба касри аввал T1 мерасад ва ба касри дуюм бошад T2. пас менависем L T1 ҷамъи L T2 тақсими махраҷи умумии мо буд T1 зарби T2.
баробари. акнун мо ду каср дорем. як каср дар боло L тақсими як касри дигар L T1 ҷамъи T2. L-ро аз қавс баровардам. L-ро аз қавс баровардам. инҷо L дорем, боз ҳам L тақсими T1 зарби T2 баробари. албатта махраҷи L як мебошад. касри аввалро бетағйир менависем. L тақсими 1 ва касри дуюмро зарб мегузорему чапа менависем. T1 зарби T2 тақсими L T1 ҷамъи T2. L бо L ихтисор мешаванд ва мемонад T1 зарби T2 тақсими T1 ҷамъи T2 ва кунун қиматҳои ададиро гузошта ҳисоб менамоям. 1 зарби 3 тақсими 1 ҷамъи 3 1 ҷамъи 3 баробари 3 тақсими 4 дақиқа. 3 тақсими 4 дақиқаро мо ба сония мегардонем. 3 тақсими 4 дақиқа дар ҷои дақиқа менависам 60 сония ва 60 тақсими 4 7 гарачаш 45 мешавад. бале 6 тақсими 4 мешавад 60 тақсими 4 15 зарби 3 45 сония. ин ҳам масъалаи 36 Римкевич.